салом бинандагони арҷманд. Дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи бозпас гирифтани 7 деҳаи Украинӣ аз дасти сарбозони рус, умедвории Қирғизистон ба ҳалли зуди баҳсҳои марзӣ бо Тоҷикистон то 10% ҳисоб шудани саҳми муҳоҷирони тоҷик дар иқтисоди Русия, аз ғарқшавии наҷот ёфтани кӯдаке ва хабарҳои дигар мегӯем. дар натиҷаи зарбаи мушакии Русия ба як бинои 5 табақа дар шаҳри Кривои Роги Украина дасти кам 3 нафар кушта ва 25 тани дигар маҷрӯҳ шуданд. дар ин бора Александр Вилкул, раиси шаҳр, дар Телеграм хабар дод. ба қавли Сергей Лисак, раиси вилояти Днипропетровск, мумкин аст теъдоди дигаре аз сокинон зери вайронаҳои бино монда бошанд. Субҳи 13 июн дар саросари Украина бонкии хатар садо дод. айни замон ба гуфтаи мақомоти расмӣ дар ҷараёни ҳамлаи ҷавобӣ ба нерӯҳои Русия, нерӯҳои Украинӣ 7 деҳаро аз дасти сарбозони рус бозпас гирифтанд. мақомоти прокуратураи Душанбе дар муроҷиате ба волидон аз онҳо хостанд кӯдакони худро дар рӯзҳои таътил ва гарми тобистон лаҳзаи беназорат нагузоранд, то онҳо ғарқ нашаванд. Додситони рӯзи 9 июн дар саҳифааш дар Фейсбук видеоеро нашр кард, ки нишон медиҳад Мухтор Маҳмудзода, муовини прокурори шаҳр, кӯдаки хурдсолеро, ки ба дохили ҳавзи фаввора меафтад, аз марги ногузир наҷот медиҳад. ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон, то 12 июни соли 2023 дар кӯлу дарёҳои кишвар 56 нафар аз ҷумла 33 кӯдаку наврас ғарқ ва ҳалок шуданд. дабири шӯрои амнияти Қирғизистон гуфт, бо мақомоти Тоҷикистон ба мувофиқа расиданд, ки ҷараёни аломатгузории марзи ду кишвар сурат бахшида шавад. дар ин бора Марат Имонқулов рӯзи 12 июн дар суҳбат бо аҷонсии Аки пресс хабар додааст. ӯ гуфтааст, мувофиқаи пешакӣ ба даст омадааст ва ҷониби Қирғизистон барои ҳалли ин масъала иродаи сиёсӣ дорад. бо гузашти 13 сола аз истиқлоли ҳарду кишвар аз 987 километр марзи байни Тоҷикистону Қирғизистон то кунун бештар аз 600 километри он таъину нишонгузорӣ шудааст. азбаски зиёда 300 километри он беаломату баҳсбарангез аст. байни сокинони ду тараф барои манобеи табиӣ ба мисли об, чарогоҳу замин ва роҳ муноқиша сар зада чанд бор ба задухӯрдҳои мусаллаҳонаву маргбор сабаб шудааст. наздикони Шавкат Халилов, коргардони тоҷик, ки рӯзи 15 май дар бемористон даргузашт, табибонро дар марги ӯ гумонбар медонанд. табибон иддаои пайвандони коргардони тоҷикро рад мекунанд ва мегӯянд, то охирин лаҳза талош карданд ӯро наҷот диҳанд, вале бемориҳои кӯҳна сабаби марг шуданд. чунин шикоятҳо аз кори табибони тоҷик зиёд аст, ҳарчанд табибон худи беморону хешовандони онҳоро ба риоят накардани муқаррароту тавсияҳои тиббӣ муттаҳам мекунанд, ки сабаби бадтар шудани аҳволи бемор ва ё марги ӯ мешавад. гузоришеро дар ин бора ҳамроҳ дар барномаи хабариву таҳлилии ахбор соати 19 ба вақти Душанбе ва 17 ба вақти Москав бо ҳам мебинем. ای هموطنی عزیزتر از جان، ای یوسف امروزین کنعان، بیرون ز وطن چه حال داری؟ بیا و از روزگارت ما را آشنا کن. بینندگان عزیز، اگر شما دور از تاجیکستانید و از نازکی‌های مهاجرت آگاه هستید و می‌خواهید دیگران نیز بدانند، از این برنامه برای شماست. روزگار مهاجر، مطابق شوی به محیط نو، قصه‌های انسانی و سبق‌های حیاتی. як нашри иқтисодии Русия мегӯяд саҳми муҳоҷирони корӣ аз Осиёи марказӣ дар рушди иқтисоди он кишвар аз 8 то 10% ташкил медиҳад. Нашрияи Деловой Петербург дар ин бора дар як гузориши таҳлилӣ дар бораи нақши Осиёи марказӣ барои Русия хабар додааст. маҷалла навиштааст, ки бо назардошти таҳримоти кишварҳои ғарбӣ ба зидди Русия, аҳамияти кишварҳои Осиёи марказӣ ва ҳам иқтисоди он барои Москав зиёдтар мешавад. айни замон Деловой Петербург ба саҳми муҳоҷирони кории Осиёи марказӣ дар рушди иқтисоди кишварҳояшон таъкид карда ва гуфтааст, ки пуле, ки онҳо мефиристанд, аз 12 то 30% маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишварҳояшонро ташкил медиҳад. дар Русия миллионҳо шаҳрванди Тоҷикистону Узбекистону Қирғизистон кор мекунанд, вале ҳамеша дар бораи нақзи ҳуқуқ ва бадрафтории мақомоти интизомӣ бо онҳо хабар мерасад. толибон дар Афғонистон ба толорҳои таҷлили ҷашни арӯсӣ дар Кобул дастур доданд, ки аз нашри мусиқиву созу овоз худдорӣ кунанд.
вазорати амри маъруф ва наҳйи мункари толибон рӯзи 11 июн дар як ҷаласае бо моликони толорҳои арӯсӣ ба онҳо гуфтанд рақсу мусиқӣ бар асоси фармудаҳои ислом манъ аст. толибон соли гузашта ба соҳибони ин толорҳо амр дода буданд ки аз нашри мусиқӣ ҳангоми ҷашнҳо худдорӣ кунанд, вале на ҳама ин дастурро риоят мекард. ба ақидаи толибон мусиқӣ мухолифи фармудаҳои шариати ислом аст. баъди бозгашти толибон ба қудрат дар моҳи августи соли 2021 бисёре аз ҳунарпешагон, овозхонҳо ва навозандагон афғонистонро тарк карданд ва ба кишварҳои ғарбӣ паноҳ бурданд. ва ҳоло қурби арзи хориҷӣ барои имрӯз мутобиқ бо нишондоди бонки миллӣ қурби 1000 рубли русӣ 13 июн мисли дирӯз 132 сомонӣ, $1 амрикоӣ 10 сомонию 91 дирам ва 1 евро 11 сомонию 75 дирам таъин шудааст. қурби пул дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад. ва ин буд сархати хабарҳои муҳими соат. 4 соат баъд барномаи таҳлиливу хабарии ахбори озодиро тамошо кунед. рӯзи хуб.